салом алейкум бародарои азиз, салом алейкум ба кулли мардуми мусалмон. Салом мехоҳам ба ҳаматон мерасонам. Бародарои азиз, мисли ҳар вақте ки ҳар як бародареро мепартем, ҳар як додареро мепартем, хоҳареро, як модареро мепартем, дастгирӣ мекунем. Бо мегӯм ки ҳазор раҳмати калон. Имрӯз бо омадем пеши Шодмонҷоне ки муддати чандин қашид баниса ва баниса бемор аст. Бародарои азиз, хитон хоҳез бо ҳама дафт навор мебинед, хишру тамошо кунед, бибинед бародара. ин кас падараш мешавад. Имрӯз бо бародармон гап мезанем, бо далши нишон метаҳем ки бародармон чӣ мақсад чӣ кор кардаги. Ҳаҷон хити як камтар гап зафаҳмонад. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Азизамеди Шодмонҷон, ана муддати 2 сол мешавад ки рости гап хай то серьёз печен омад, трансплантация печен кардем. Хай худоро шукр гузашт ҳамеш омадем. Муддати 4 моҳ мешавад дар Москва лечение дорам. Вардагима алҳамдулиллоҳ хела наст. Ана бо ҳамон лечениҳо сар шудаги рости гап ҳама кора каршудем. Иншоаллоҳ ки худамон кор каршудем, ки маблағи ки дар мавҷи лозим ҳаст, мақсад намерасад. Ҳаҷон массаж гирифтан дар кор, зиботерапия кардан дар кор, ботекс бо логопед терапия кардан дар кор. Ҳар ҳафта анализ корӣ меравам, дасткашош бо шахшавии сар шуда, кашишҳо зиёд шудаги рости гап нолиш мекунад, шабу хона мерад. Ҳама шумо хоҳиш мекунам, бародарони азиз. Картаи хеле яка хичай, номеро яка хичай. Занг бизанед, дар шаҳри Москва аст бародаро, дар метро Котельники мен автобуси 904 то ҳамин пеши хонашон меянд. Касе ки хабаргирӣ меянд ё ки мақсад тарафи доо кунед, аз ҳаматон хоҳиш мекунам видеоро паҳн кунед. Шодмон ҷон, киҷо дард мекунад? Шодмон ҷон, киҷо дасто қатфо дард мекунад? Сарада мекаша, дасто дард мекунад, мекаша. иншоаллоҳ соз мешавад. Акоша бугу ёрдам кунанд, ёрдам кун акош, ёрдам кун акоша. иншоаллоҳ дари ман хуб мешавад. Шодмон ҷон зиқ наша иншоаллоҳ. Бародарои азиз, бори ҷамоат суратош мемонам ки чӣ хел вақтое ки мақсад додаракмон мақсад чӣ буд, чӣ намдор вақтое ки солим буд, 100% буд. иншоаллоҳ бо наворош мебинем чӣ хел додармон бо ранги ҳамун пешинаш ва мисли шер бо бура бозӣ кунад. Бозӣ мекунӣ, бо берунои бура бозӣ мекунӣ. иншоаллоҳ қаҷорот бо мои бура бозӣ мекунӣ. Бародарои азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунам Сбербанк яка ҳамҷа мемонам, номеро якарам мемонам. Чӣ мебира гуфти якаҷон? Наврӯз Саидмуродович Раҷабов. Бародаро инҷа бо мемонам, ҳамаша номерошам чӣ нафаҳмогӣ агар бошад бо акада занг бизанед, ака бо худаш ҳамаша масалан мефаҳмонад. Бародаро як чиз гуфтагем ки ҳама маълуме ки бародарои азиз, мақсад ҳама Россияро мо медонем ки грубай 35,000 то 70,000 ойлик мегирем. Пас 35-70 ба ойлик ягон кор мо буд кардан наметавонем. бародаро барои ҳама кас сарҷамъ шед, 100 рублай, 50 рублай, 1000 рублай, 10 рублай, чанд қай ки метавонед ҳамин якаро ёрдам кунед. баъдан бародарое ки бизнесмен ҳастем, бародарое ки дар бозорҳо, дар ягон бизнесҳое доред, агар имконият дошта бошед, ҳамин якаро занг бизанед, бубинед ай пеш кӯмакотонро барасонед. фикр мекунам беҳтарин савобо мегирем. иншоаллоҳ худо хоста бошад. барои ҳаракат кунем додаракмона Шодмонҷонро мақсад ба по бихезонем. иншоаллоҳ ки масалан як видео ё 2 видео шид иншоаллоҳ бо мием, бо мақсад хабараш мегирем. ҳамин метро 20 чанд минут меяд автобус то ҳамҷара бародаро ма ба автобус омадам, бо мақсад хитонам биед бибинед, бо аҳволаш бахабар шед. бениҳоят вазъияташ бисёр дастои хеле шох мешавад. немё барои дастшан ки дастои хеле мақсад маҳкам нашаванд, шох нашаванд бистам. дастш мемонад ки ҳам даст ҳамин хела места бо чи барои худо по шох мешбоша хад мекунад. сараш дар ҳамин сар вақте ки вақте ки сар меҷиқа даст пуро мекаша. бародарои азиз, барои ҳичи фоида нигоҳ кунед. бародаро гуфтаю чи як китоби аввали Ибн Сино бури чи лекин ҳеч барои коғаз ягон кора буд намекунад. бародаро ҳар як ҳамин коғаз чек доранд. барои сами главни мақсад сум дорад. корякира бурда баъдинсара хоб кунад. тестарак мақсад давоми чин шавад. иншоаллоҳ ки ин бародармон мақсад айда бартарак боз бо хела насос шуда 4 моҳ хела бо соз шудаги 1 миллион зуд расход шуда. дар 4 моҳ 1 миллион зуд расход шудаги. бародаро мақсад дига бародарон блогерон омадиян, во кадом блогеро ки мақсад дар шаҳри Москва ҳастем, аз ҳаматон хоҳиш мекунам якада занг бизанем, биен я навори ҳама каса бикунем. иншоаллоҳ сарҷамъи кори беҳтарин мешавад. фикр мекунам
چی گفتن یک اخیر برادر در اخیر ویدیو دا چی گفتن شما؟ برادرای عزیز بگذار خداوند از برای الله برای خدا و برای که اکتفی بگیمه شما میگم راستی مدتی دراز 3 سال میشد بیچاره به حد عذاب کشیدم. خیر بگذار نتونم یاد دعا کنم در حقش انشاءالله خداوند همش بلندش قبول کنه. برادرای عزیز هر یک مو مثلا سبب اول شفای ایدو داره اون دست خداوند فراموش نکنیم فقط ما با انداش سبب میشیم 1 روبل 2 روبل 3 روبل یا ما میاد شام بده کسی بیاد برادر که میاد شام کنه ما سبب گوریم کی دو داره اون با پول بخیر برای همین هر چی که میکنیم به خاطر الله کنین همین دو داره دستگیری کنین که تو استرا با پول بخیر کم ترک پیش کن کم ترک همین یک چیز نشون بدم برادرای عزیز این ایده ببینن که اپیراتش که از همین طرف با همین قدر اپیراس کلان کردگی هم به حد اپیراتش یه بار بخیر چخش کم اوزیا کم خفوتره بخیر کم خفوتره گورا این ایده ببینن که یک چیزی بیزه فیدگیش کم بگین چخ دام کردگی یوزی ایرا بردن نشون دادگیان برای هم برادرای عزیز کم خفوتره ببینن که اینا ببینن ان شاء الله که خیلی رو بودن نشون دادم شما که برای برادرها برای از همتون خواهش میکنم تست ترک هم دودرک شد منجا پادر میکنه دست دادن سلامتی ان شاء الله دودر ما زور میشه خوب میشه دودر بهترین دودر میشه و ان شاء الله که همین دودر هم کلان شه ان شاء الله در خدمت خلق مردم مسلمان میشه و خداوند همت نگهبان باشه خدا یار مددگارتون. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.